ва местоположенияшона хато нишон медиҳад, 3 моҳ мешавад дар хона монам. Ман метавонам бо равум айсар патенти нав гирам. Ва дигар шаҳрам ки сафар карден, шумо бояд патент бигиред. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзарен, агар документам надошта бошед ё ягон ҷаримаам дошта бошед, бихоҳед ки ин проблемаотонро ҳал кунед, марама номерое ки мебирояд зангаш бизанед, дар WhatsApp ё ки бинависонед, шуморо граница мебарад ва мегзарен, айсари нав меен, документотонро 100% мекунед. дар мавзӯи приложенияи Амина чӣ ки медонед, моҳи сентябри соли 2025 ин приложения барои муҳоҷирон роҳандозӣ шуд, барои регистратсия кардан ба қайдгирии ҳуҷҷатҳо бигем ки як осонӣ шуд. Яъне ки бо тариқи ҳамин приложенияи Амина бисёри нафарҳо регистратсия мекунанд ҳозир ё ки кардагӣ ҳастанд. ва имрӯз ҳукумати Федератсияи Русия ҳушдор дод барои он нафарое ки бо тариқи ана ҳамин приложения регистратсия кардагиянд ва местоположенияшона хато нишон медиҳад, дар инҷа як сабаб пайдо шудагия ки бисёри нафарҳо мумкин ба ин мушкилӣ аллакай дучор шуда бошанд. вақте ки шумо ҳамин приложениеро скачат мекунед ва регистратсия мекунед бо тариқи ана ҳамин приложения, шумо дар вақти истифодабарӣ VPN гирён накунед. ба чӣ хотир? ба хотире ки вақти шумо VPN гирён мекунед, местоположения шуморо хато нишон медиҳад ва дар ҳамун сабти шидагӣ местоположенияи хато сабт мешавад. ва дар ҳолати ягон тафтиш кардан, мисол мебинад ки шумо дар дигар ҷо зиндагӣ мекунед ва дар ана ҳамин дохили программа местоположенияи шумо дигар ҳастед, дар ин ҳолат регистратсияи шумо бигем ки нелегální ба ҳисоб меравад ва ба кор намебиёяд. ба ҳамин хотир ин чизи нозукиро аҳамият битиҳен, барои ҳама огоҳ карда гуфтанд ки то ба ин хатогиҳо роҳ натиҳанд ва баъдан нагӯянд ки регистратсияамон дар ба задани нест ё ки фалшивия ё дигар чизо. сабабаш ана ҳамин чиз мебошад. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарое ки мехоҳед дар Москва пеши стоматологи тоҷик бирен, дандонотонро табобат кунед, номерош мебаред, занг бизанед, очират бигирен ва бирен айпаи табобати дандон бишен. Шоҳин Содиқзода намисонда. Салом ака. агар дар деҳот муаллими тарбияи ҷисмонӣ кор кунед, ай хизмат озод мешавед. агар ки шумо донишгоҳи физкултурни хондагӣ бошед, бале озод ҳастед. чун ки вақти донишгоҳи физкултурни мехонем буд мекунед, дар уҷа воени кафедра ҳаст ва воени билет дастрас мекунед аҷа шумо. Раҷабов нависонда. Салому алайкум. ака созен хубен. ман патент гирифтам, як моҳа сипоридам. пулша 4 рӯз пеш айпили патент сипоридам, омадам хона. 3 моҳ мешавад дар хона монам. ман метавонам бо равум айсар патенти нав гирам. ҳозир мегӯям қонуни нав биромада. то 1 сол нагзара дигар патент наметиҳанд. то 1 сол гузара дигар патент надодан ба касое тааллуқ дорад ки агар патент аннулировад шидагӣ бошад. агар аннулировад шидагӣ набошад, не, ягон проблема нест. Рӯзиев нависонда. Салому алайкум. ман дар дигар шаҳри Россия патент карда будам. аз он ҷо баромадам. дигар шаҳри Россия рафтам ва ман гуфтам патенти те дар он ҷо ба кор наменавад. ман дар он ҷо патент накардам. чӣ мешавад? бале ростай. вақте ки шумо дар кадом шаҳре қарор дорен кор мекунед, бояд патенти шумо аз ҳамон ҷо гирифтагӣ бошад. ва дигар шаҳрам ки сафар карден, шумо бояд патент бигиред. дар ҳолати патент накардан, мисол мигратсиони картаи работа ки дорен, беҳуҷҷат ба ҳисоб мерен, дастгир кунанд, агар метавонанд выдворения ё ки депортатсия бикунанд. Одил Давлатов нависонда. Салом бародар. ман 3 моҳ шид омадам. метавонам ба Россия равам. агар ба мигратсиони картаи работа баромадагӣ бошед, бале, боз метавонем. Камолҷон нависонда. Салом ака. ман дар Красноярск 1 моҳ шид омадагим дам. Москва бирам, метавонам патентма Москва карда. агар переоформлят кардани патента дар назар дошта бошед, патенти доштагира не. айсари нав ҳуҷҷат месупорем. Ахмед Шарипов нависонда. Салому алайкум ака. амнистия кай мешавад барои одамоне ки депорт шудаянд? барои запретҳо ҳозир авф маълум нест. агар ки информатсия шид, насиб мо видео мекунем. баъд Умедҷон нависонда. Ассалому алайкум. баъди 3 моҳа пропискаи гости границаи Қазоқистон гузарӣ, мешавад ки патент кунем. баъди гости буд шидан аз Россия биромадан, мисол шумо наметавонед сразу Россия бидуред, ба хотире ки як муҳлати муайяни худша дорад. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон. кадом солҳо ба хизмат даъват мешаванд? дар призофи баҳории солҳои таваллуди 1999
то 2008 ба хизмат даъват мешаванд ва дариҷа моҳошам ба назар бигиред. Мисол 18 сола шидагӣ набошад ё ки агар 27 сола шидагӣ бошад, ин чизонам хуб ба назар бигиред. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.